ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. сеюм рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Бенел Дариуш гуфт ки кадом ҷангварҳо барои ӯ рақиби вазнин шуда метавонанд. мо фикр мекунем ки аз ҳама рақибони ҳаматарафа ва аз ҳама рақибони конкурентӣ дар вазни мо Ислам Махачев ва Чарлз Оливера аст. онҳо аз ҳама рақибони вазнин барои мо мешаванд, аммо бо нақшаи хуб барои муҳориба любой ҷангварро зада мешавад. фарқ надорад ки рақиб аз рӯи стил барои ту дуруст ҳаст ё не. агар касе ки нақшаи худро амалӣ карда тавона, пас ӯ бозиро дигаргун мекунад. дар ҳар як муҳориба ма бо нақшаҳои гуногун мебарам ва як қисми муҳориба ма аз рӯи нақша кор мекунам. баъд ма нақшаи худро фаромӯш мекунам ва аз муҳориба дида меҷангам. дар муҳориба бо Тони Фергюсон ма 100% аз рӯи нақша кор кардам. оиди муҳориба зидди ислам боша, пас мебинем ки дар вақти муҳориба чӣ гап мешавад. мебинем ки кадоме аз мо ғалабаро бисёртар мехоҳад. дар ҳама ҳолат моро муҳориба не, балки ҷанги ҳақиқӣ интизор аст, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Бенел Дариуш ва Ислам Махачев рӯзи 26 феврал баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд. яке аз ситораҳои вазни 61 килограмми UFC Шон Омели оиди муҳорибаи дар пешистодаи худ зидди Раулиан Пайва фикроша баён кард. биён суханҳои Омелиро гӯш мекунем. фикр мекунем ки ман ин муҳорибаро фавран ба анҷом расонда метавонам, аммо ман омодаем ки тамоми 15 дақиқа ҷангам. ду ғалабаи охирони худро ман дар охири сеюм раунд ба даст овардам. аз ҳамин сабаб ман аниқ барои 3 раунд ҷангидан тайёрам. фикр мекунем ки дар вазни мо ягон кас ба монанди Крис Моутиньо сахт нест, аммо Пайва низ рақиби сахт хоҳад шуд, чунки ӯ дар муҳорибаи охирони худ ба ҳама зарбаҳои рақиб тоқат карда тавонист. барои ҳамин ман нақша дорам ки тамоми 15 дақиқа ба ӯ зарба занам. агар ки имконияти ӯро фавран шикаст додан пайдо шавад, пас ман ин чизро истифода мебарам, аммо шитобиданӣ нестам, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмм байни Шон Омели бо рекорди 14-1 ва Раулиан Пайва бо рекорди 21-3 аллакай шаби 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад. шаби гузашта хабар баромад ки муҳорибаи Муҳаммад Наимов ва Азизбек Сатибалдиев барҳам хӯрд. аз рӯи хабарҳо варзигари қирғиз бо сабабҳои номаълум аз ин муҳориба даст кашид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Муҳаммад Наимов ва Азизбек Сатибалдиев бояд ки рӯзи 17 декабр дар турнири Титан FC 73 баргузор мегардид, аммо дӯстон чӣ хеле ки мебинем Азизбек аз ин муҳориба даст кашид. акнун расман рӯзи 17 декабр рақиби варзигари тоҷик Деметри Миллер хоҳад шуд. варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо рекорди 6-2 зидди варзигари амрикоӣ Деметри Миллер бо рекорди 2-1 рӯзи 17 декабр дар турнири Титан FC 73. худи Муҳаммад Наимов ин хабарро тасдиқ карда дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро монда чунин навишт: рақиби нав ҳамон ҳадаф иншааллоҳ, навиштааст Наимов. бале дӯстон, рақиб нав шуд, аммо ҳадаф ҳамон аст, ғалаба ба даст овардан. мо ба Муҳаммад Наимов омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера гуфт ки ба ҳама исбот мекунад ки чемпиони ҳақиқии вазни сабук кист. одамон Дастинро дӯст медоранд ва ӯро чемпиони бетоҷ меноманд, аммо рӯзи якшанбе ман нишон медиҳам ки чемпиони ҳақиқӣ кист. камарбанди чемпионӣ соҳиби қонунӣ дорад ва номи ӯ Чарлз Оливера аст. ман барои ин муҳориба шодам, тайёрам ва рӯзи якшанбе ба шумо шоу нишон медиҳам, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливера ва довталаб Дастин Порье аллакай рӯзи 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад. дӯстон, шахсан худи шумо киро ғолиби ин муҳориба мебинед? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.